салом бинандаҳои азиз, бо умеди тансиятии шумо навиди бомдодиро аз Душанбе тақдиматон мекунам. ман сарвинози рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар шуморо бо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. имрӯз 3 май аст ва соат дар Душанбе 11. нахуст сархати хабарҳои рӯз. вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон. Хабарнигори Озодӣ мегӯяд, сокинон ба зиндагии маъмулӣ бармегаранд. Сӯхтор дар бензинфурӯшӣ дар Душанбе 29 нафарро маҷруҳ кардааст. Рӯзи ҷаҳонии озодии баён. Дар Тоҷикистон мардум аз ин ҳаққи худ бархӯрдоранд. бо гузашти 5 рӯз мақомоти Тоҷикистон дар бораи хисороту вайрониҳои муноқиша дар марз бо Қирғизистон оморе нашр накарданд, вале хабарнигорон ба деҳаи хоҷаи Аълову Сомониёни Исфара рафта шоҳиди харобиву вайронии зиёде шуданд. мақомоти Қирғизистон гуфтанд, ки дар натиҷаи даргириҳои рӯзҳои 28 ва 29 апрел 78 хона дар вилояти Ботканд осеб дидааст. Фарзон Муҳаммадӣ, хабарнигори Радиои Озодӣ, субҳи 3 май гуфт, ки ҳоло дар ноҳияи Чоркӯҳ қарор дорад, вазъ ором аст ва сокинон ба зиндагии маъмулӣ бармегарданд. дар ҳамин ҳол вазири тандурустии Қирғизистон Ализа Солтонбекова ба бахши қирғизии Радиои Озодӣ хабар додааст, ки беш аз 33 000 шаҳрвандонро аз деҳаҳои назди марзии ин кишвар бо Тоҷикистон ба минтақаҳои амн кӯчонданд. ба гуфтаи ӯ, дар натиҷаи низои охир дар марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон 34 шаҳрванди ин кишвар ҷон бохта, теъдоди захмиён наздик ба 180 нафар расидааст. вазъи 6 захмӣ вазнин арзёбӣ мешавад. бино ба гуфтаи мақомоти қирғиз, ҳудуди 20 000 касе, ки ба ҷои бехавф кӯчонида шуданд, кӯдакони то 18 сола ҳастанд. шахсони пиронсол ва занон низ аз деҳаҳои назди марзӣ берун бурда шуданд. ҳамаи онҳо дар мактабу чойхонаҳо ва меҳмонхонаҳои Ботканд қарор доранд. мақомоти тоҷик дар бораи шаҳрвандони худ, ки ба минтақаи бехавф кӯчонида шуданд, маълумот намедиҳанд. мақомоти расмӣ мегӯянд, ки теъдоди осебдидагон дар натиҷаи оташсӯзӣ дар як бензинфурӯшӣ дар Душанбе ба 29 нафар расидааст ва вазъи ду каси онҳо вазнин аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 2 май бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, дар натиҷаи Сӯхтор 29 нафар зарарҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. 13 нафар ба маркази тиббии рақами 3 шаҳри Душанбе ва 16 нафар ба беморхонаи қарияи боло интиқол дода шуданд. 22 нафарро баъди муоина ва муолиҷа ҷавоб доданд, вале ба гуфтаи кумита айни замон дар маркази миллии шифобахш бемористони қарияи боло 4 нафар ҷароҳат бардошта бистариянд, ки 2 нафари онҳо дар ҳоли вазнин қарор доранд. касе дар ин ҳодиса ҳалок нашудааст. нуқтаи бензинфурӯшӣ рӯзи 1 май дар маҳаллаи Испечак дар ноҳияи Сино оташ гирифт. ба оташнишонҳо тақрибан 3 соат лозим шуд, ки сӯхторро хомӯш кунанд. ба гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои фурӯшинондани оташ 50 нафар оташнишинон сафарбар карда шуданд. сабаби фалокат таҳқиқ мешавад. ҳама сола 3 май дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи ҷаҳонии озодии баён таҷлил мешавад. созмонҳои зиёде солҳои ахир мегӯянд, ки дар Тоҷикистон мардум аз ин ҳаққи худ маҳруманд ва ё ҳукумат ин ҳаққи онҳоро маҳдуд мекунад ё риоят намекунад. ҳамкори мо Шаҳлои Абдулло бо Иршод Сулаймонӣ, хабарнигор ва муҳаррири бахши тоҷикии хабаргузории Азия плюс дар ҳамин бора суҳбат кард, ки ҳоло порчае аз онро ҳамроҳ мебинем. Иршод, хуш омадед ба барномаи мо. лутфан мегуфтед, ки дар Тоҷикистон вазъи озодии баёнро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? дар Тоҷикистон вазъи озодии баён дар чанд соли пасин албатта нигаронкунанда аст. нигаронкунанда ба он маъно, ки мавзуоти муҳиме, ки ҷомеаи Тоҷикистон мехоҳад дар бораи он бидонад, расонаҳо наметавонанд мавзуъро матраҳ кунанд, ба баҳс бикашанд ва барои мухотобони худ пешниҳод кунанд. аз сӯи дигар, агар озодии баёнро ба унвони як ҳаққи бунёдии мардум бишносем, дар сатҳҳои дигар ҳам, дар бахшҳои дигар ҳам ба ҳадде ки зарур аст озодии баён муроат намешавад. аз ин нигоҳ
آنچه که در گزارش سازمان‌های جهانی وابسته به سطح آزادی بیان در تاجیکستان نشر میشه، من با این گزارش‌ها کاملا همسو هستم. موضوع‌های تابویی وجود دارد که رسانه‌های ما با اونها دست نمیزنند. موقع تاجیکستان در شاخص آزادی بیان چند سال اینجوری پایین می رود. این چی پیامدی می تواند داشته باشد؟ تاجیکستان یک کشوری خب نه آنقدر رشد کرده در آسیای مرکزی است و مشکلات فراوان دارد. این مشکلات فراوان نیاز است که در میان جامعه تاجیکستان بحث شود. روشنفکرها، روزنامه‌نگارا، دانشمندا سر اینا بحث کنند تا راه حل‌های برای این مشکلات پیشنهاد شود. ولی همین حق تقریبا از مردم گرفته شده است و عمدتاً باید مردم شکلی صحبت کند، شکلی بحث کند که بعضی ها میخواه. از نگاه شما چرا چنین حالت پیش آمده است در حالی که مقامات میگویند هیچ محدودیت در آزادی بیان وجود ندارد؟ آزادی بیان اگر در چوکات تاجیکستان صحبت کنیم دو پهلو دارد. یکی پهلوی حقوقی و دیگری پهلوی واقعی. از نگاه حقوقی، از نگاه قانونگذاری، البته در تاجیکستان آزادی بیان کفالت داده شده است. حداقل در سطحی که ضرور است وجود دارد. ولی از نگاه واقعیت های تاجیکستان، از نگاه آنچه که امروز رسانه های ما می نویسند و کار میکنند، این البته اون چیزی نیست که قانون ضمانت داده است. ببینید، ما وقتی که در آزادی بیان یا آزادی مطبوعات میگیم همیشه در کنتکست یا در بافتار تاجیکستان صحبت میکنیم، ولی اگر فراتر از جغرافیای تاجیکستان نگاه کنیم، آزادی بیان چی است؟ خود همین نظر آزادی بیان چی است؟ نظر آزادی بیان زمانی پیدا شد که رسانه ها میخواستند که دیگر به حاکمیت اجرایی تابع نباشد. یعنی رسانه های دولتی وجود نداشته باشه. خب ولی در ما که خب رسانه های دولتی هست وجود دارد و بگذار باشد، شاید رسانه های دولتی برای دریافت اطلاع، برای نمیدانم مطرح کردن بعضی موضوع ها شرایط خوبتری داشته باشه. ولی آنچه که امروز رسانه های ما، محتوا و مندرجه‌ای که رسانه های ما دارند، این قصه میکند که آنچه که جامعه تاجیکستان مخاطبا اودیتوریا نیاز دارد، این آن چیزی نیست که مطرح میشد. از همین نقطه نظر خب ما میگیم که آزادی بیان در تاجیکستان دچار بسیار مشکلی کلان است. суҳбати шаҳлои абдуллоро бо хабарнигори тоҷик иршод сулаймонӣ шунидед. шакли комили ин суҳбатро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам Озодӣ видео тамошо кунед. ёдовар мешавем ки рӯзи ҷаҳонии озодии баён аз соли 1994 ба ин сӯ ҳамасола 3 май таҷлил мешавад. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Ӯзбекистон таҳқиқи латукуби як омӯзгори мактаби миёна аз сӯи наздикони хонандаро оғоз карданд. муаллимаи забони англисӣ дар мактаби миёнаи рақами 50 ноҳияи касбии Ӯзбекистон Лабар Эргашеваро наздикони хонанда 26 апрели соли равон латукуб карданд. ба гуфтаи Эргашева, он рӯз холаи хонандаи мазкур низ ӯро латукуб кардааст. мудири мактаби рақами 50 Олимҷон Нуралиев низ латукуб шудааст. Эргашева аз сӯи наздикони хонандаро латукуб шуданашро тасдиқ кард. худи Эргашева мегӯяд наздикони хонанда бидуни асос ӯро латукуб карданд ва вай хонандаро назада буд. сухангӯи идораи маорифи Қашқадарё Ҷавоҳир Рӯзиев хабар дод ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят таҳқиқи қазияро оғоз кардааст. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 3 май чунин таъин кардааст.
хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон буд ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. Матлабҳои моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. бо мо буданро фаромӯш накунед. То суҳбати дигар, хайр, худо нигаҳдоратон.